ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. чемпиони UFC дар вазни миёна Исраил Адесаня оиди муҳорибаи рақибони пешинаи худ Пауло Коста ва Марвин Виттори прогнози хуча дод. биён суханҳои чемпионро гӯш мекунем. Коста ғолиб мешавад. Коста боз ҳамон кори пешинаи худро мекунад, ҳамон коре ки зидди Йоэл Ромеро карда буд. чунки Виттори малакаҳои зарбазанӣ надорад, гуфтааст Адесаня. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Пауло Коста ва Марвин Виттори рӯзи 23 октябр дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад. ҳамчунин Адесаня оиди муҳорибаи Сирил Ган ва Фрэнсис Нгану барои камарбанди вазнин фикроша баён кард. ба ман муҳорибаи Ган ва Нгану маъқул аст. ин муҳориба ба ман маъқул аст, чунки шумо охирон муҳорибаи Нгануро диден. ӯ ба монанди пешина намеҷангад. акнун ӯ Фрэнсиси босабр шудааст. чунин Нгану хеле ҷиддист. барои ҳамин акнун Нгану дигар шудааст ва ӯ ҳоло ҳам чемпиони вазнин аст. Сирил Ган ҳам хеле ҷанговари хатарнок аст. ман ӯро ҷанговари доно ва зирак мешуморам. ӯ хеле боақлона меҷангад, гуфтааст Адесаня. хотиррасон мекунем ки рӯзҳои истироҳатии гузашта Сирил Ган дар муҳорибаи асосии турнири UFC 265 Дерек Луисро шикаст дода чемпиони муваққатии UFC дар вазни вазнин шуд. аз чемпиони доимӣ боша Фрэнсис Нгану аст. акнун онҳо барои камарбанди асосии UFC меҷанганд. дӯстон, ба фикри шумо дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? метавонед фикротонро нависен. мо боша мегзарем ба дигар хабарҳо. имрӯз варзигари тоҷик Некрӯз Мирхоҷаев хабар дод ки муҳорибаи ӯ шаби 14 август дар ташкилоти Беллатор баргузор намегардад. аз рӯи суханҳои Мирхоҷаев сабаби барҳам хӯрдани муҳориба и COVID-19 аст ки рақиби ӯ ба ин беморӣ гирифтор шудааст ва табибон ба ӯ иҷозати гузарондани муҳорибаро надоданд. биён суханҳои Некрӯзро гӯш мекунем. Ассаламу алейкум, мои дорогие друзья. Хочу вам сообщить весть по поводу моего предстоящего боя, который отменили по причинам того, что мой оппонент не сдал тест на COVID-19. По этой причине бой отменен. Нам сказали, что найдут соперника до вечера. Мы ждали, мы были готовы ко всем. Но, к большому сожалению, не нашли соперника. Прошу прощения у всех братьев моих, которые хотели приехать на бой. Братья, мы все сделали для того, чтобы этот бой состоялся. Но, к большому сожалению, руководство не смогли мне найти другого соперника. Бой мой отменен. мо ба Некрӯз сабр ва бурдборӣ хоҳонем ва гуфтанем ки ҳама коре ки мешавад бо розигии худованд аст ва мо бесаброна муҳорибаи навбатии ӯро интизор хоҳем шуд. топови ҷангвари UFC дар вазни сабук Майкл Чендлер оиди муҳорибаи чемпиони вазни сабук Чарлз Оливера ва довталаб Дастин Порье прогнози хуча дод. биён суханҳои Чендлерро гӯш мекунем. онҳо ҳар дуяшон ҷангварони ҳаматарафанд. фикр мекунем ки Порье як бартарӣ дорад. ин бартарӣ дар он аст ки ӯ метавонад муҳорибаро дар лаҳзае ба анҷом расонад ки ҳеҷ кас ин чизро интизор нест. Чарлз Оливера маро дар аввали дуюм раунд шикаст дод ва мо дида натонистем ки дар чунин ҷангҳо дар раундҳои охир ӯ чӣ гуна ҳаракат карда метавонад. ӯ дар муҳориба зидди Тони Фергюсон тамоми 3 раунд ҷангид, аммо ин муҳорибаи яктарафа буд. барои ҳамин ман фикр мекунем ки Дастин дар раундҳои аввал ҳамаи зарбаҳои ӯро қабул карда ва баъд дар раунди 3 ё 4 ӯро фавран шикаст медиҳад ва агар раваду муҳориба тамоми 5 раунд идома диҳад, пас дар ин ҳолат ҳам Порье ғалабаро мегирад, гуфтааст Чендлер. хотиррасон мекунем ки айни замон муҳорибаи Чарлз Оливера ва Дастин Порьеро расман эълон кардагӣ нестанд, аммо президенти UFC Дана Вайт гуфт ки ин муҳорибаро аниқ ташкил мекунанд ва довталаби навбатӣ барои камарбанди вазни сабук ва рақиби навбатии Чарлз Оливера маҳз Дастин Порье мешавад. дӯстон, ба фикри шахсии шумо дар ин муҳориба кӣ шанси зиёдтар барои ғолиб шудан дорад? метавонед фикротонро нависен. дар канал обуна шавен то бозид хонободу сарбаланд бошен.